Салом алейкум, классный кас бедор. Опача, дестаджот. Салом алейкум. Ба ҳаматон моҳи шарифи Рамазон муборак шавад. Салом алейкум Муҳаммад Давлатов. Ва алейкум ассалом. Саз гуфтин саломати хубе. Меша шукр Муҳаммад сози тинҷи кору хуб. Саломати хубе ҳама тинҷ дига. Шавали моҳи Рамазон муборак бошад. Раҳмат ба шумо муборак бошад. Интернети скоростной шавонаи интернетмон баъди ҳамин соати 12 шаб полни видеоро монтаж карда биёрам чӣ мекунем. طرف تنج دیگه شکر خدا تنج ها که بختیار سوز دیگه اما تنج باز همین چیز تماشا کانال چکاری سالیم طرف کانتر کنم توی در کجا گذاشتای توی در چی چورباغ خانو چورباغ 11 کوچه بود 10 کوچه بود اونجا نمیدونم ای کدام سبب این کامپیوتر ویشنا پرابلم میچسبه اینو اگر پلانشت که تماشا کنید спокойно скорости интернет нормальный планшет que по-английски не было. Жо интернет сузили. Шукурлук Гуломов. Салом, брат, ҳамун футболи уяли чӣ шуда ки чемпион шид? Уяли да чӣ уяли худаш чемпион шид. Наврасон кати Наврасон бозӣ карда буд. Наврасон бурид ки 4-2 бурид ага. Уяли худаш чемпион шид ага. Ҷои якум уяли гирифт.
настройкаи канала кам-кам шабуда тавққи мекунем, барое ки рӯзонаҳои хеле интернет ҳеҷӣ надорем, скорости баланд. Фаршедам начаспидан чо метиҳад охи эфирмо. Чуши чатша бишкӯем. муҳаммад давлатов ба ҳама одамои дар эфир дойгир шавед, вале моҳи рамазон муборак шавад. И муҳаммад мега ки кадоме ками эфире бози эфир дар тамошо кардесиян, моҳи шарифи рамазон муборак боша мега. Акай Шукурло ҳамаи футбола нигоҳ кунем, мо канал дар парафтагӣ ҳастем. Ноз нишон метавонам айҷа. саломат бошед. Чо кард дига Идибек 1999. ка ҳоли вақти саҳари хурак нашед дар Тоҷикистон. Не оли Муҳаммадҷон, нози насиб боша сатҳои дидай чун салом бародарай куҷои уяли Сафарбек Ёқубов. Алайкум салом ака. Ай уяли ам пушти торговый центр. Торговый центр ка бозорча. Ам пушти ҳамин ака. саломат бошед кай вақтиёр рамадикам Муҳаммад. Кук ҷӯшид Шукурло Гуломов. Ина нигоҳ кӣ инами видеои моро нигоҳ кина. Чемпионати уяли финал. Уяли кати наврасона ҳам бозира чанд соат ай? Қариб 1 соат бошад. 59 минута 49 секунд ай. Инами футбол ай. Агар багиран финал ай да мақсад ҳамаша запис кардагим. Ай дуюм гол омадем чун караш ятай гол задагӣ буданд да. Иштаиш гол задагӣ буд. Инакай баха студио насай ки канали моро дастгир кунед. Ҳама касай дастгир мекунем канали Акай Вақтиёра. мечаспа рости гап. Через компютер кор мекунем. Бо куҷа дуромад? Эфири худмон дуромад. Бораи чиай? Канали Акай Вақтиёр дар бораи туйам ҳастад, клип ҳам мекунад. Лӯбои хел нашод видеои туй начед концертҳо. Муҳаммадҷон иншолло мешавад. ҳамаи уяли да бошен лӯбои хел запис мекунем Твиттер. Я бисёр камерау
ҳама чӣ дорем, на мақсад. Меёвем. Надошта бошем, ва меёвем. Зинда боши, брат, ки ҳамаи футболор дар канали ҳафтаи подписчикотем зинда боши, брат. Пеш. Раҳмат акаи Сафарбек, раҳмат. Раҳмат, ки шумо моро дастгирӣ мекунед. Мутаввал қадар рӯза дастгирӣ кардед. Чи аст скрит? Дигариш наша. Канали ман инами қасум эк ҷӯшед. Ошибка мегаку, мо чӯи ҳалқа ҷарем. Зинда бошед, зинда бошед. Инҷода бояд навистагӣ бошад, ки ҳамин канал чанд сум кор мекунад. Ай, ошибка гуфта буд я. Маҳкам накарда бошам. Ози хапер загрузка шавад. Айна омад. Дар 28 рӯзи охир $25 56 сент кор карда. Ина туфтиса камерада. Чӣ то мо арӯз меём, ки хонагиё зан метанма. Мешава. Иншоалло ки меёвӣ худат. Ки Бахтиёр дидӣ на? Инҷода ҳастӣ? Насиб иншоалло мешавад, ки Бахтиёр. Насиб Муҳаммадҷон. Олга Мавлютова. Салом аз Деҳлӣ. Деҳлӣ, Ҳиндустон. Ва алайкум басалом аз Уялӣ. Ки ҳозир дар иҷада соат 12:56. Соати Россия кати чанд меша? Тоҷикистон тез. 12 ҷои 11:56. 10:56 мешавад хеле. Олга салом аз Москва. Ина Муҳаммад салом мешавад. Ина дар канали подписот кардем акаи Бахтиёр. туям мекунем камера. Яке оз монтажа наметавонем. Монтажа компютермон нигах чӣ кор карди сари интернет кати. Сустара кай монтажа мумкин ягон кас дига чӣ кина. Салом аз Питерширбачаи Пахтакор Зидан Ниятов. Алайкум салом аз Уялӣ. Ин чӣ бошад, Олга? Ями рости гап соат диҷа 12 чанд дига хому набурса гуфтем я эфир кунем катинем бародароя чахчах кунем. Ба ми канале нишон дода ина худмонам ҳамиҷа дему. Гуфтем камхон тарафи каналам нишон дем. Чанд ҷамъ мешавад, чӣ мешавад. Ошан нишон дем видеои парфтагиёмона ягон настройкаоша. Ошан инҷа тағйир карда шидем. Алайкум салом. Иншоалло ина ки Бахтиёрам чӣ мекуна монтажан сару кор мегирем. Нигах ки Бахтиёр мечаспад. Мумкини интернет кати мечаспад чи хеле. Ташаккур бародар, зинда боша па. Уялира салом гу. Гап нест акаи Зидан. Сарайбон
ҳамаи уялигиёро салом мегӯм, айнами бачаҳои пахтакора. Я савол доштам дар одамои камерачиё. Бугу Муҳаммад, саволта бугу. Подожди. Агар дар ёдтон бошад, чанд дуюм сол ё сеюм сол мешавад, ки рӯзи аввали Рамазон дод борон мебора. Ин ҳозир берунда кам борон зади сар. Оз шамол буд, аз саҳаре шамол буд. Бигайда баъди намозҳои шом шамол шид. То ҳозира шамол буд, ҳозир кам ята борон омади сар. Яки Бахтиёрам хеле монетизировать мекуниш видеоро, реклама добавить када. Чо-то аиз Аки Бахтиёр я бор дигар чикар ка ҳамаи канали ма дабдуро инами куҷояз инами кӯҳай ку. Охирон парафтагимон ҳам хеле видеора нигар ка зардак мебурора ка барои ки ма чанд телефон кати амиҷа ами хидмон тамошо мекунам ака намебурора. Ҳамора ака я бор бин илтимос дорем через планшет ҳам медурем кор ка намебурора. Монетизатсия нишона метиҳа. Ки шумо олси нигар кена мешава и жавоб биреза. Ин уяли бозор дорад. Бозор дорад. Дута бозор дорад. Насибоша сеюмша сохтесиян сета мешавад. Муҳаммадҷон ҳар хеле агар камераи простой бошад, як дуна камера бошад, арзона. Яъне ки бисёр бошад, бисёртар бошад. Мисол 2-3-4 камера мегиранд, бо камераи вертолёту, самолёту, миг-пикша бошад мегиранд. Ана во қимат ана 1000 сум сар мешавад. Ами бачаҳо меран, ам нархоша фаҳмидагӣ, 1000 сар мешавад. Туда канал подписаться когда. Ва ҳамаш. Ай 1000 сум сар мешавад Муҳаммадҷон. Ки мо ҳамаша надоримо. Ки 1000 сум сар мешавад. Канали вахасти. Насиб худо хоҳад запис мекунем. Эфир мекунем бо одамое ки тамошо мекунанд. Бекор бошанд, насиб бошад биёянд ё пагаҳ ё пагаҳои дигар. Эфир мекунем, бозорорам нишон медиҳем. Торговый центр ҳастае ку уяли. Инҷа дам бозори калоне ҳар рӯзае. Ба рӯзи якшанбе бозор мешавад. Ваям мекунем камера. Майра монетизация гирон накардам чӣ паихешид. Всё ваше видео невозможно жалобу на
Я видео бояд як ҳасами партон ростига аддата байди бегона дошт, на ки вақтиёр омад жалоба хеле саг удалид мекунем ша халос мешем да яка. ки вақтиёр ҳам саволи мара я надид яка надиди ки ҳамин видеоҳои ман монетизатсияш кор кардеса ҳамин зардакош ҳаст нест яка барома эфир хеле икс када бурбин яка. Комментариёро ответим ки ҷуда. Салому алайкум раҳмат, саломат бошед, ташаккур бо видеотон саломат бошед. Ва алайкум салом раҳмати худо. Алек Асадуллоев зинда бошед. Раҳмат ака ки ҳамин ҳама видеои ма дар шумо комментария мекунед, дастгирӣ мекунед. Раҳмат ака. Камера кардам. Сумза камера. Подписаться книг. Айда намешда хек крепит када да ҳами чизаш сообщество. Чикор кунам лаҷон. Ҳами канали ма будура ака хелика любой не ми видео охи кӯҳ рафтагим ку 1 соата чанд қая кағоз неҷа контент дабли. ҳамо видео ки 1 соат чанд қая кӯҳ рафтагим ака ҳамора ина беҳтарин ҷой барои дамгирӣ ку ҳамида будура ака просто хеле зардак нишон метиҳи ака ё не ора ки да через телефонҳои ин бачаҳои ютуби Тоҷикистон катид надора ака чанд қашид нишон надодеса. Нишон медоду ҳозир нишон надодеса ака. Надиди даи айнасторикаш ҳаста. Ана ки медуред тамошо мекунӣ надора ака. Ҳамаро як бор илтимос кунам субинед. Муҳаммад ака шабоз чанд қашид канал кушодагита. Канала ман ростига ҳамин канала 2019 шикоидагиам. Хай кам мепартоем ҳарчи мепартоем вақте ҳамин сел пилоро партондад ҳамунҷа подписчикҳо хеле бисёр шудага. баъд ин ҳамин бо ягон гуштин пуштин гуфти гапҳо ҳаматарафа да охи канал. Ана як канали дига дорем у чеву зардак. Як канал дига дорем у короче 100 000 шидеса улам синамоном дорам. Қариб 100 000 шидеса 97 000 чанқа. Ки вақтиёр канози ай эфир бубуро ака. Ай Наср студия ома ки вақтиёр фезам. Ки Нусратло ай ҳами эфир бубуроё
главни ҳамин канали ма будро ҳамин видеои ҷои истироҳатгоҳи чайку ҳамин ҷо будро ҳамин видеоҳои ма ҳамин видео 1 соатаеку 1 соат 17 минутае охи зардак дора рекламаеку монетизатсияш гирона ё не айнаи настройка нишон медиҳад гирона ки дуронуш айне через телефоно через планшет медиро нишона медиҳад ё нигаҳ ки чӣ кор мекунӣ ина медирои канали маҳо нигаҳ ҳамин видеоро дидӣ на давлош буҷад ина нигаҳ кар дидӣ да надора ин ҳамун зардаку неста ки дар инҷа ҳаста дидӣ ҳамун зардаку нест инамира бурби ки нусратло муҳаммад гап додине ки болоро нахон дар уяли варзишгоҳ буд ҳоло ҳам ҳаст ё не ҳаста стадиони калон дорем бод стадиони бои дутаи дига мини сохтагим зали гӯштин ҳаста бале дорад камай значит тарафи усукатӣ нишон медода мо дар кан нишон наметиҳадем эфири каунтар агар 10 ё 20 секунд пеш пас додша планшетка тӯз дуромадам кан нишон надодеса ай чӣ сабаб бошад нишон надодака чӣ баи ҳозим далед накарда ёздаҳ нафар дар эфире ку гап зан ягон чӣ нависа рӯй кин ягон савола ягон чиё боша нависа рӯй кин ку мо гуфтем просто як кати бародароя чахчах кунем хеле чӣ хеле айвон салом чӯки ту тамошо кардем амрӯз саргон буд ба фикри ман сарбанд буд каримҷон амиров нависа ҷавофиз гуфте бачаҳои сарбанд просмотр ҳамин сол мешуда бошад ки вақти стейкамай настр студио гап нест туи кай гузашт туи динанами рӯзи 11 13 шида мо 11 каримҷон зинда бошӣ раҳмат ака шумоам зинда бошед нигах ки вақтиёро ма рекламаша дар байниш автоматӣ мондагим як дона мондагаша дидӣ нами 38 хелаш автоматия як дона не ки ҳозир ман ин видеоро ҳуй кардаги нест як дона байни медирем 8 минутае да короче 8 добавить мекунем сюда байра
О, Чорбоғ анҷорага шуда кӯёин Москвадай ба фикрам Муҳаммад ё Москвада ё ам Подмосковода ам тарафода. Наишам автоматӣ мондагӣ чандта реклама хасмона буда ди дона мондагӣ. Ману дурад чӣ мекардам интабавид я Муҳаммадҷон хитам кулӯч гирифтид. И кулӯчро ба фикрам бисёр комментариҳое ки мисол дигар подписчикҳо менависанд ай бисёриашон намебурора на намехонем ку байнда яке ё ин ссилкае ки ай каналшон ё реклама мешавад ана ҳамаҳоро намебурора. Вақте кулӯч гирифтӣ ҳамаша мебурора. ҳозирста Москва насиб бошад мирам ина дидӣ Насар студио ссилка монди сай Муҳаммад айна ёро мебурора. Агар роз ма кулӯч бигирам шая агар дуюмбора рӯй кунам намебурора ҳамира. Ана мияй чизаш ҳаму хусусияти ҳаму кулӯч ҳамияй. Як дидана мондем ку. Марам гирифтам. Дидин айтам кулӯч биромад. Кулӯчдорак шуда. Ба тарафи планшетин комментариёро нигоҳ кардед ҳам кулӯч биромад. Иноз агар ягон ссилка пешаи кулӯч нагирифтан рӯё мекардид мадан намебуровард ҳаминҷода намебуровард чиза. Ак ҳозир кулӯч гирифтагӣ кулӯч доред мебурорад охир. О дидӣ кулӯчдор шуди Муҳаммад. Болтои канала ана ёфтид. Болтои кадомеш сус шида бошад гирчи кард маҳкам кард сахт кушонад. бобо ҳаёт созӣ брат меша шукрона худо созӣ тинҷи коро хуб чӣ мегӯӣ чутур социални друзья можем сегодня классно чай любим пароль ва чам я ядом ромади.
пойне сайти Одноклассник ондурмада зиҷадан группа дорем нашод киноҳою хеле асабина группада медирем. Одноклассник дастай олами синемо мезанед. Мебурада любой киноҳо мепартем инҷода вале намебоша. Айнаиша. Гапҳои мардуми ҷавобити сахттар овоз та бурор. Ка Каримҷон чира ҷавоб дам ҳичи рости гап. Азбекарӯз бозор бутуи ҳамсинфи ман духтарша шуд дучор буду. Дига ба фикрам ака ягон смс ягон чи нависаги нест якан чизе нависи хондем шака. Не, нест. Ка вақтиё чанд подписчик дорӣ? 737. Созай. Салом алейкум ака. Зара Раҳматов. Ва алейкум салом. Хуш омадед. Маём Беҳрӯз 97 Нурдина мебинед. Салом гӯшон. Беҳрӯз номерои телефон 65 дора ҳамои? Одноклассникда 31943 участник. Сози тенҷи дига коро хуб Беҳрӯзҷон. Ҳама тенҷ. Гап несай. Нурдина дидам салом мегум уша. Яра ки парфта уша. Гурӯза қисми 2. Сози шеф нависад 263 дар кораи подписчик. Гап нест ҳаки вақтиёр роз 11 нафар ҳаминҷа ҳастаи мегӯнем баха студияки теҷе. ҳаминҷа дуромада як подписат кинед. Иншоллоям бачаҳоям уялиян. Любой хебо видеоҳора чӣ мекунам. Зинда бошӣ ба имо гап мезадем кӯи Москва гӯштина парфта будам. Ҳа шинохтам ака. Шинохтам. Соз дига ака ҳама тинҷ. Чива бозии наварсон кати ҳалқаҷа сёмка накарде. Ача сёмка кардагӣ нестем чи? Мешагаши насиб хона мерем. Гап нест братан. Амҷадем. Хавл насиб моям як раҳо ҳуй шава ко як қоидави ҳуй шава билетҳо арзон шаванд. Ба фикрам арзон меша намеша ҳеҷ номаълум. Мерем насиб уша моям. Ғариб духтар салом. Ва алейкум ассалом. Ям тошна огозур. Чӣ каналай нафаҳмидам. Инаиш ғариб духтар и Одноклассникай олами синамои нами чӣ дорем даи кино пино мепартем. Ютуб дам ҳастае ҳами канал ҳозине ки уда кино напартесем. Уда насиб боша ягон чизои худмо намепартем, кино дига намепартем.
баъди сайти Химбон айнами канале ки ҳозир шумо эфиршо тамошо доред, ҳаме просто видеои нами ягон ҷо бошад ҷобаҷо кардисем нохе. Ки бахтиёр оли насиб боша баъд чӣ кунам, роид мекунам ята квадрокоптера Mavic Pro. Авайда ду запчас дар кора яке омаданта миёр яка инҷа ман видеошо дар каналам парафтагоне ки маҳкам кардагоне ограничение. Яке ҳамза ду запчас дар кора яка яке миёр хе он тарафо ба он тараф чихеле бо дигай кохе. AliExpress кати мешавад яке пага рӯзаи тайёрии дӯстам рӯза мегирӣ рӯза мегирим арсалда иншолло насиб иншолло худо хоҳа мегирем. Инам ода медонед 1 соати дига мондай ба фикрам 1 соат ё 1 соат бошад. Канали Баха студия обуна шавед. Ина ҳами канал да обуна шавед на Баха студия силкаша мондиса. Заме ки нав дуромаден ҳаматона шаби аввали моҳи Рамазон муборак бошад. Муҳаммад Габнисай зинда бошӣ ки муборак гуфтаси моҳи шарифи Рамазон муборак шавад бародаро. Раҳмат ба шумо ғариб духтар. Раҳмат ғариб духтар насиб партод дар имо ёки дар WhatsApp. гап нест ака силкаша роҳӣ мекунам ака. шумо да таҷикин ғариб духтар ҳо омада таҷикӣ уялида оне ки футболи ҳалқаҷара запс кардагӣ нестем. Нусратулло туя бая фатапарад нами нав гирифтагим ҳамон кати запс кардагим Sony Alpha C ку хеле вале амҷо куҷида заряда бад Sony Alpha C кати яки чӣ надоштам прожектор надоштам бе прожектор гирифтагим хамлам света музика волам шукор бад фаҳмо футболи Сокол кати ҳалқаҷар ҳастаю намҷак астами сабад Сокол кати ҳалқаҷар ҳастаю ки чиша кати наврасона запс кардагӣ нестем. Чӣ коре буд чӣ будам хеле объективш чанда 18/55 объектив خدمات بهم و مردمش قوت توانت یکی آمین آمین محمد جان آمین. мада короче 2300 ғалтидак да хеле 1300 сам додам шаёд ҳатта чӣ доштам ку ҳатта хеле мини квадроткоптер буд ку мини ё майдаку ҳамон кати балиш кардем да короче мада ҳамоқа ғалтид ҳамон фотоаппарат суратча парту даҳани имо ҳамин фотоаппарате ки туи яке парвиза гузарондагиро запс кардагим ҳаморака беҳтарин
Чиай бивихад ча ҳакимо. Насо 47 рӯзина до сайти бо. Слушай, живёт в Новосибирске. Ну чёрт. бале инӯзак ҳамаги рӯшамёрон шарофиддин эмгурӯ усмон ангер усмон. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ бародар. Опа кадом сообщение навист. Аз ҷамъи якам ёдам шуд. Инам яка. Нахиншонта. Объективш 1855. او шараф пайдо шуд. И кадом шараф бошад ка? Алейкум ассалом ва rahmatullohi wa barakatuh. Хуш омадед ки Усмон. Кадом Усмон бошад? Кадом шараф бошад? Оҳо, шараф пайдо шуд. ҷои алфа нависагӣ. ҷои рӯшани чикна. Не алфа. Ими ҳарфи а дора иҷада. Боло шуда next next хеле чуши на се. Чи гапай? Бузира кам кадем уз кадом чӣ рӯй каде? Не, братан шуд. Опа, навбати моеко. ҷиён фашраф я братан мона. Рӯз чоршанбе бо эфир кун ма ва хатмайдон қачақчақ. Гап нест якай Каримҷон, гап нест иншоалло насиб. Рӯзи чоршанбе мекунем насиб худо рӯзи боша. Ғариб духтарам омада ключ де. Ин овози ключ. Нигак чӣ беш хашид? Оз 1 минут. И точно ҳами компютер ба одноклассник бе овозира пас кунем ки овоз паланда. Кадомида чӣ падарка кард? бо иҷода ютуб рафтесаз мо ҳам мемонем ай чимон ай сайтҳомон ягон видеомон как пастар кунем. Озим пастар мешавад. Сузанам акаса. Чида акай бахтиё? Нози ки
Klustayım. Чипай фокус, когда сядешь. Там начнёмся. Aynen. Добавить медиатор. Garip diktarin ya kloj girifti. Чего зяй? И одноклассники, оз яки дромана ки кадуми рӯи кардаги десилкаша. Чӣ гап шуда? Ма часпиди саи Русия. Спасибо. Дочка. Ама друг мега. Наср, чира дурӯғ мега гуфтӣ? Чӣ гуфтӣ? Наср мега. Нағмабозӣ кардист. И дурӯғ. Шароф Ҳофиз аз Будиён. Ки Шароф мега Ҳофиз я Будиён я? Оз ҳамин Будиён да ё Россияда яка қадар созӣ макаса яхоне. И кадом калимат каду меги қабул кардага? Яд хеле шит. Ира 2014 бозӣ мекардем, оз як нав кам чида бозӣ умс. Чӣ бурем? Ба фикрам шумо кай вақтор кати ки Нусратло имо кати гап зеседака? Имо ама седам фикрам. МС Муҳаммад хти. Аз яказ группаи тамошо дорем. Зинда бошед, ака зинда бошед. То чӣ бизанам мора рафтиса? Ин Муҳаммади Давлатов. Просто афо. Чӣ бозе? Чӣ яка намо бутылка кохи бутылка бозе яка мо. Ими афавшин дамонаги дамора дуромада будем. Вануварам безарин. Ҷо ҳарфи неша ёдаш боварда каси бошад. Ай кадом Султонов бошад? Фикрам шинохтам шавад ки випалчали висет фалон. Бале да группа дин ҳова аросуд худо бизанад дар студия. Не, ман рэпер нестам, бародар. Кадавяли чина геревай дига видео нашидес. Ҳам бегаи эфир карда будем ку. Муҳаммад я ма фикрам Аврор Сафо. Там Муҳаммад ном дори ё дига чӣ фикрам.
هم بگه افیر کردیم سیگا یاده یک مگابایت بود مگابایت ها تمام شده اون شهرک ویل بگید و فرو اومدم تا اینجا 2 مگابایت داشتیم تمام شد Карол 003 день рождения дошта. Эй, молодец. Нам кажется, ой, мои мухидин. Та одноклассник. Ничего мы тогда и просто кордовдан надидам. یعنی اکی محمد اکی کی اکی بختیار هم توی رزمان بود کردم نه اهل دین ایج بو ما ترا او بچه که بخکو های میگم اهل دینی دو داری امردین و خیان واسه کردم ندیدم کشاورزی چی پرسم هوا که زنده باشی اهل دین یا بردیم نه اوج دایدم اومد که پرسیدگیم ترکی همون فلان چه یا یک جور دا میکردن دا اینم اینم وی کی кто это и Раджабе бахнем пиши кэшо луч пырс Мухаммад о кавмисак короче Наср студия мега зона и кто это и ке Мухаммад не Мухаммад чи надура не Раджабе ке не твердый Россия بود تا شهر که ما رفته بودیم فقط همین همسینفون بود با پگای دیگهش اکی رستمشون هم یو رفته هم یا لیگه و مقصده همه رفته بود بسیاری رفتگی همه فکرم ما توی همه کی دابدیم رزوان دابدیم دیگه ای ما رفتگی نیست ده همسینفون ما یه روز پیشه کی رفته بودیم کو Ключ-то, брат, Озина Шаруфиддин добавить модератор. У меня ключ капди. Алдин бьет туда меня ключ. Опа, ключ. Кудам гори надошти. Бо чо када ки вақтиё? Замон диски соли нави морах диск када буди компютер дасте. Диски соли нави. کدام سال باشه که محمد کلوچیه باکه
Короче, мисол ҳалди нагон видео ма дарои мекунӣ ку ссилкаш ай дига канал ҳамуро бисёр чизода намебурора. Касе бошад қабул кард бо сообщение хонда. Ссилкаша намебурора бисёр ҳами эфиро. Ага. Ба он хотир ба кулӯ ҷроӣ мекунӣ гӯё модератор да охи. Ки духтари маро надодаи мад. Рости гап аки вақтиё роли намедонам рости гап. Хай мебинам ша агар чизаш дар камераш боша ка мегирам намед дар чи одноклассник ё чи як дар ё WhatsApp тароӣ мекунам ака. WhatsApp тароӣ мекунам. Интернет проблема нест, яъне баъди соати 12 шаб ака намед уже соати 00 1 соат 45 минута 4 гигабайт кор карда ака. Ҳам компютер, ҳам планшет кор карди сай. Просмотр мешуда ва. На, даже номеромо намебардора. Гап нест ака мебинем ша, ай пеш мебинем ша. Шунохт чи даже шунохтон када биша. Гап нест Муҳаммад хай оз як компютер мекунам ака точноша намедонам ки ҳаст ё нест. Хай мекунам ша. Ҷавон Шарофа ҳой ку маҳкам кардам ша. Наср чо кади? Не ҳуяй ку? Заблокировать ползоты. Ин аз сообщениеш омаде сай ҳуяй. Чи бигард. И Шароф ҳами Тоҷикистон ё Москва да? Ростига мебинем ҷода Муҳаммад ака компютер маро кофтан аркор и тараф папкае бо памятш пур шидагай. Намедонам чӣ дорад. Ба Питерда. Наҳои кадоша. Ина нига ки 500 пур шида иш хай 20 гиг иш дорад 8 чанд иш. Не рости гап аҳлинҷон не нашида. Яда гӯштин нашида. Гӯштин шид фақат наврӯзӣ шидагай. Ай жёстки дисда да ки вақтиё аз 350 ка 300 ка дополнительный кор карди. Поз мебура. Гап нест Муҳаммад хай мекунам ша агар ёфтам. Чӣ мекунам? Ми номерота чӣ кардам? Сарои кумада. Номерот то зами эфир дана. Сарои кумада скриншот мекунам мегирам ша. Май куҷой кадом папка сар кунам? Наиш 293 300 памяташ. Ям уже 192 гигиш монда. Асад қашида уже. Намедонам чӣ дора пурра. Намедонам кадом сол дорам. Бо чӣ сол я бор. Носалаги. Қай мекунам ша Муҳаммад. Ёфтам ша мепартам. О, ялда шидаги нест, нашида гӯштин. Ба
Наср студ чё кади? Дори. О, ма WhatsApp дорам, инёз ман номеромро нависарой мекунам та. На, саат 03:09:07. На, саат 03:09:07. Ман нависарой кардам, неки узунем. Ана омад. Ман номеро нависарой кардам Муҳаммад. Ҳамида WhatsApp аст. Скриншот кунам. Скриншот шид. Гап нест Муҳаммад номеро тегирифт. Номерои ман нависарой кардам шакохе. Номерои май. Я солҳои ҳами одноклассник сум кор мекардем. Инӯз якам сайтам буромадасе. Чанд рубл да дирҳам мондагия. Срок ҷошиди. Номерот ҳам медонам. Вона мой. 68 рубл да дирҳами карта дорем. Моҳи март. Ина омаде саквакаи семисод. Мегӯяд ки ҷеда ман даруш межиқам, инҷа мегӯяд ки заблокировать пользователь, удалить модератор, временно исключить, удалить. Надора у чи разблокировать надора ҷеда. Кадоме ки бош ҳозир маро дабоид кард, ҳамаи уялигиёро дабоид кардиса. Кӣ мешинос ҳамира? Качоши. Ҳо баъди соати 12 шаб бахшро кор мекунад. Я намуд безлимитка. Ҳамира кӣ мешинохта бошад? Қариб ҳама чизош участникош то айми уяли тофтисе.
нигоҳ кунед ино. чӣ боша япам? ҳечка нашинохтам фикрам. 9 нафар инҷодем. ояли кирганда ояли о тарафи қарғанда тарафи ҳамин шанбе тарафи қарған омаданад дурини ҳамин ояли кати мегзаред. короче як шикар шимо немона забакиргасин сообщениҳои якдигармадиста не нози ягон сообщение чӣ ҳамаш омадисайна ай Наср студиям ай бахам ай ону ки Шарофам. на Шароф мега ки Наср гиҷо шиди ту охир он сообщениш рӯзи бекори ҳамон мини полера кати полер колония видео чӣ мекарди зур мешавад пешгам гап нест ҳалдину дарҷон аси бошад мекунем сёмка мекунем. Насрро нашинохтам. Киро нашинохта бошад? И одама ман навдидам. Аҳа, сурата гуфтем. Аҳа, сурат аз мурома. Ман шинохтам. Точно ки вақте дар одноклассники хитан дружид рӯи кадага. Шумо камерачин? Камерачи бигем фақат дами видео мекунем барои YouTube. Камерачи хеле чи сад туй пӯёда. Ягон бор нарафтам рӯсига ягон туйда. Фақат ягон медина ки рафтадем. Аки парвиз аз стойкаро монда. Росиямда дига иҷоза сёмка накарди саданда. Да, ичечка нависат. Чизи значит чизош ҳамаш па участникош ҳама ҳами уялиай камерчиемонҳо не аквом камерачиён камера дар короша ҳастае мақсад. Муҳаммаҷон дар туи худ меем якум бурӯш мешавам. Нигоҳ кунед эфири худмона буд дар YouTube дар ҷош бировареса. 1 соата 15 минут мешавад. Бача заряди телефонам кам монда ку. Вообще нафаҳмидам кори шуморо бароям гуфтам. кори мо блогерӣ апа. Духтар боша агар аккаунто духтари номи духтаре блогерия блог запис мекунем ҳар ҷо ҷои хеле интересни ёрад YouTube да мепартем. ҳаққа кор мекунем да мо. ма духтарам апа гуфтам ку бароям яке агар аккаунти духтарӣ бошад
ягон бача истифода бурдиса бошад хеле сахт мерасада вайда ба агар мара япа гуфт хеле раҳмат зинда бошед. студияи душанбе ализода 73000 участникаде ҳалида инҷо оз агар ягон та дига мешид рост ча намегуфт. чипаи сообщениёро да уҷа нишон надодисаю да иҷо омадиса иҷода сообщение в группе +99 ҳайкуи ман наметавонам оброна шуда салик кардам медонам заблокировать нервия и шаловаться бинед яке нем силк карда чихеми подписать мекардам оз иромона леҷа ина силк карда дар руш межиқед прямой бача и канала ма подписать кардаги нестаку ина подписать намин нигаҳ кунед дар рӯи аккаунти ваёне ғариб духтар нигаҳ кар рӯи нами данахе сагҷақ навиштам 839 ки вақтиёр 739 одам бои планшети нав оз агар нигаҳ дар рӯшон дар рӯи одамо биҷиқи агар нигаҳ ка пожаловаться заблокирование диди ина хеми броя ки меша ма аввал мешид озино меша айхи бошад чӣ кард бача як кас дизлайк монда гап нест касе дизлайк монда зӯ молодец пастава кардиш махтам обунаштем наи планшети ҷиянай вайфай ира гирифтагим барои и аккаунти подписать кардаги ки вақтиё рақам задем дар бораи зиндагӣ ин намехе баха студио
атминид баха студио мезанед TG. Ай баха студио мебурад бо инаи Наср студио мезанед тоҷики кати мебурварда бошад. Наср Наср студияк немешад чи? Ҳарфи як. Ой, подожди. Наср студия задум, Баха студия омад. Ки Бахтиёр дидиам? Давои зиндагии туюма. Охи зиндагии чанд дорад, дар кадом бор аз ҷумла болои ном наҷиқ силкаҷиқ. Ози фаҳмондум кака. Силката рӯи ку обуна шавем ғариб духтар. Дид дастот бачақ шава каси дизлайк мондагӣ. Туғраю дизлайк шам созай. Ина 720 мон мешад. Ғариб духтар интернет Тоҷикистонро пурзика ин ҳоз 720 рафтиса. Качис 720. Планшет, компютер, телефони дастангӣ мо бо прямои эфири ютуб рафтиса. Намечаспад. Як крут, ду крут то мехӯрад дига ҳуй метия. Нами агар рӯзи уялӣ бизанем, диди якум бояд канали маро бирорам. Видеоҳои канали маро мебирора ба поён дод. Киҷоида канали маро мебирора, киҷо шид. Видеомон 1000 шид ва 1100 шид ко. диди Аки Бахтиёр ғариб духтар бо ҳамин канали худам чӣ кардагӣ нестам. Подписат кардагӣ нестам. Як канали нави як нав нев кӯҳнаё олами ҳайвонот не синамо. диди Аки Бахтиёр агар тамошо кардиста бошӣ дуромадам ки каналҳои худам нашид хеле подписат кардагӣ набудам. Иштам кардагӣ нестам. Як хайрдинат динам туи дар росия хачи хеле байни чи микрофона гирифта байни одамо рафтиса буд. Ба фаҳмонуша ки ака гуфтан фората ки дар интернет партомта дар инами пеши калонкобес мақсаду субайнда чӣ хеле занакои амаса ора сёмка накунем. Гуфтам та ҳамин ҷо бема тара сёмка кунам. Ки баъд омада буд як қад омаду запис кардагӣ шунасӣ боша ҳамаша мепартам. 1 соат шидагия. Ин бояд 1080 боша. Ча 720 ку 1080
шеру тарона Муҳаммадҷон агар хомӯше мисол ягон чизо бошад мемонем дар канали маъмун дар канали бахра студио наср студио унҷа Шарофиддинам ҳасташ давом харидихтар гапҳои ман хандид ба фикр ягон гапи дигар бошад ман наметавонам силка партофта ҳозир яҷа меоем гар аккаунт я шикоятдагӣ бошад бача ғариб духтари тоҷик ғариб духтар дар читон чӣ доред ҳамин халитон каналтон ягон видео парфеги ҳастин агар парфеги бошин мебуроречата ман наметавонам силка дарав я духтар сразу силка мепурсад ваҳлидине ғариби духтар будаю ҳарфҳои калон кати 1000 чанд подписчик дорам бисёр мега бисёр ки боша ҳаррӯз бояд бурорам небошам не дига чӣ монага сурати диле дару шуд шер намисия ина ёфтамша 33 видео доштаю 33 чи 30 подписчик на 31 подписчик мешози 31 ташид силкаи канала нигаҳ кам медоред канал главный силкаша нехе мегиред ина сенихтайку сенихтара меҷи қиёд инҷа паделитса дора паделитса мекунид копировать ссылка копировать мекунем уже ссылкаи каналтон копировать шидаги ҷои отправка подро заставить ина кадоме парсидеса буд ки чӣ надораку ҳамин ключ барои чия ина ман ссилка роӣ кардам баъди сообщение ман чандта дига ина уже шид ман инеро хондам ба канали мо обуна шавед ин уже дар ман ҳаст лекин ҳамин ссилка нигаҳ кунед неста инами ман агар як ключ бутем уялик ҷӯшид ӯзбе ҳарф насроӣ кунем инама ужера чи ключ додагимшан имрӯз мия чӣ ба намеомад уяли бохтар наср да дастгири мардуме студияи сатор
Хуш омадед бародар, ина ключа чӣ ба наштасе? аз минут ман ключро мекунам шуморо. Дорожчики автофокус кадис абачаи қаб. Студияи Сатур ягон чи дарозсар намисарой ки нашиди сайхта. Иваҳи ҷаҳама шудами канал дорам ки о Муҳаммад айтирам силкаша рой кини. خودم نمیدونم سایت نام کدشه. ана уяли бохтар омадам силкаи каналат намояд. чанд канал дорам намефаҳмам. дунё чӣ ба сайт мекушоя? добавить. ина студияи Сатор бародар ина хали кардем. ключ рӯй кардем та студияи Сатор ключа қаб. зинда бошед. студияи Сатор ҳозир хести ё баъди соати 12 бедор рехтам. настроить вид канала. ман дигар касам канал дорем ки худ намедонам. чӣ ман дигар касам? чӣ ва соҳиби канал несе студияи Сатор? ё бачаак да камера мекунад кохи ами соҳибуш. удак ҷоя. изменить. ана иҷа ман ҳозир чӣ мегирам вақтиёр кай куҷо шуда ёра якҷо бигирем. айҷоз ман меёвам каналҳои шуморо дар главни чизо мешакин оз ду канал буд аз якҷо шид ин ду канала ин ду канала аз шуморо ҳаминҷа мемонам шояд. спонсор шаи спонсор эни ман канал надорам. ман Сатур нестам бародар. гап нест Сатури дигариш ки зинда бошед. обуна шавен. гап нест ози сайт рехтам ва иҷа мемонед. бӯй накард ку. марам рӯй кун мешава. увайс сафо. ягон видео пафтагӣ ҳасти да чиза ами аккаунта увайс. шумо ҳамта има чӣ аз софшин омад даличид не пафтагӣ несе. ҳауз мекои миёвим шаҷа.
Я бураки бахтиёр ссылкаи канал таро ки ноз видео рӯйкадис я бафкирам ссылкаи канала рӯйкака ма иҷа чӣ кинам шояд даҳам боло омонушака ссылкаи каналайку габайни хмон клавиатураи компютери ма кор намекунад ман нависта наметавонам ака яъне яке оз видеои яка ку видео ҷихин куҷо мера ай хе мешид агар айҷа мешид ман копировать мекардам шояд айҷа мемонде рост сай дури канала дуромада ака касе дар номи масоид кушодагӣ дасташ пачақ шавад. Салом алейкум касал шаҳзод сози тенҷи хуби ховнеси чи саат мола 2:20 шид салом рӯзаи гирӣ хести мансур қуру кай мансур мо баъди саати 12 шаб 1 соата 37 минут мешава ҳамин эфир дем ака катинам бародаро чахчах карда шитем ҳамҷа интернети мо шабонае да ака баъди саатҳои 12 ака ҳамҷа шитем ибо чӣ баҳои накардиса соат чанд таҷики рости гап то саати 4 бошад ҳам чи варақ чи нависагӣ буд тақвим нависагӣ буд ё 4 бошад чанд бошад аниқша намедонам не ҳозирашда амада хуби хуш майли шудаҷон гап нест аки бахтиёр ҳамад ба худо оз ман ссилкаи каналта дар куҷо мемонам ай насар студиёрам мемонам на рӯи кадаги ҳозир мегирам шумо суратли ҳозир эҳтиром мегирам шумо да хуби хушака да тоҷикистон соат 2:22 ана ба фикрам москвада нав 12 шид баха студияда чия яка ака мансур да россия москвада подмосковье ам тарафода яка иҷада ба фикрам ака фақат ама дар тоҷикистонам тамом дига ама дар олмон соат 23 ё 23 шид насар студияам дар ҳамун россия яка баха студио озаи нусратулло эҳтиром мегирем айҷа мемонем шо канали о акай мансур ҳамои чаш
اینا ناصر استودیو اختتام اینجا. چهار تا شد. اینا сохранить календар города اینجا. در امریکا ساعت 10:24 обед. کی امریکاده؟ монтаж кадеси бояд витр дастгирӣ кунам. окей мансур монтаж кадеси ҷое ки намефаҳмем ин бачаҳо ҳастан ҳамо мепурсем ака. онай куҷо нишон дид ки каломи мардуми тоҷик дар ҳамаи ҷо буда. оҳо ҳамаи ҷо дар ҳастаи шикар. чор шиди айна омад. 1 2 3 4 ҳар чорш ҳамҷа. шуд омин омин. шаш тоҷикистон ҷи ман шаш тоҷикистон значит 6 сол мегӯяд тоҷикистонро надидам. сарбуланд бошед шарифи намазон коли мардами саломон муборак шояд. увайс сафо саломат бошӣ. гап нест шумода муборак бошад бор дигар. зинда бошед. и аналитики каналай 50 000 просмотра гирифта $25 дода. $25. последний 28 рӯзи охирда $25 додайда. короче ба тоҷикӣ агар бизанем да як моҳ 270 сум мешавад, 280 сум хамока мешавад. ولی روزا رو میپوشیم مدخول میریم سر سوده خراب دختر در کجوه نتیجه سرقاته آلمان دا گرمانیا باشه همسن آلمان اینجا
ганда камаи кубрат. Росия просмотром систай кам 200-300 просмотрдам камития. Аналитика каналат. Стара ка гузашта. Подписчикат Айкчуров и подписчикат. Используешь мега хели кадакида и гохлыш кадакина бам хачиза. Караби Германия да. Алса кышлык кайбу Германия ули. Мурат 69% Россия тамошо мекардиам. Ҳамин ава фикрам самаи чинч хеле просмотр инҷо шиди. Чера нишон метиҳада ки чӣ хеле сими кору кардагиша дар просмотр дар чӣ дар просмотр странаи канали ма чия? Теҷа не Россия мондагем. Ҳамон қай гирифтесай намедонам рост гап. Парвоз накшан насиб ба хакатигим амоша хоб мешавад проекти навкатини. Иншолло насиб мешавад. Моро тамошо мекардем Россия 69%, Тоҷикистон 20%, Ӯзбекистон 1.4%, Украина, Турсия ки инҷо тамошо мекардем. Подписчики. Иҷаш чӣ бошад? Подписчик мекардаги намекардаги ёша мегӯям. 28% ки тамошо кардаган 50,000 просмотр дар як моҳ гирифтаги морад. 28%-ш подписат кардагӣ набуда диди. 71%-ш подписат кардагӣ нест. Агар 71% подписат кинад, значит хеле мешавад. агар рӯзи ма Америка кино чӣ намешавад? Мешида бошад ба Америка кино. Займак ҷӯши нозик назад кинем. Америка кинем у Америкада чизош халиш стат чизош баланд аёд. Агар Америка кинем мешида бошад. Агар бошад хеле соз мешавад вақте. Инан $1.92. Агар 1000 одаме ки тамошо кунад мега рекламара $1.92 медода. Я видеои ма $3.59, дигаш 3.6 79 сентам қайд расида. Яки вақтҳои моҳи ноябрда ҳеҷ намепартем $5 5 15 феврал уже моҳи марда $27 акина рӯзи чанд рӯз $6 буд.
13 рӯза $6 рӯзакӯӣ. Картада пайваст кардаем. Сбербанки Россия. Я бор гузаштага $109 я бор гузашта буд. Общий $170 кор карда, аввале ки монетизасияш гир омад, ана $109 ҳамирама гирифтагиам. $61 дига ҳозир шидагия ёна ки ира чӣ мешавад? То $100 нашава намешавад ку гирифтам. Намега ки кадом моҳай каналаем бисёр кор кардагиам. Моҳи июн $13 ай рӯзш бошад. ин вақтода бисёр кор кардагиам. Он сел пеллора мепартоем ва бисёр кор кардагиам. ва дига нигоҳ кун дар як рӯз чанд сент, 10 сент, 9 сент, 0.7 сент кам. ҳозир як нав чиза шуда, нигоҳ кун баланд шуда сар. Хуб мебинам паст шуда буд. боз десатур иншоалло мешава, гап мешава. баъда чӣ дига озим агар амира Сбербанки Россия ката адрес шалиш кунам, мешава ягон чӣ мешавад? Мақсад ки дахолаш баланд мешава ё бо барои страна ралиш кардан ягон чӣ, ягон проблема дига дорад? Россия ягон мефаҳмидагӣ призанаркор. Хад мефаҳмед ка намефаҳмед? Якум бурсадони бадамшиш гузараку. Якум $100 гирифтагиам, ки далш я бор бисту чанд доллар, $29 кор карда буд, чанд кор карда буд. Гузаштагӣ неста. аз аналитик демедонем ай куҷо нишон метиҳад. кажавоз намешавад ки номи канала уяли саудит режимоне. Уялира пеш монем ки алдин
вале насибаш ҳамин савду тиҷи рози хайку бинем ягон чи дига агар просмотрҳо мусос шавад ҳамин савду тиҷиро мегирем фақат ягон уяли ягон чи дига мемонем. Насорсида ба хастаи пешравӣ надоранд, мардум овора намешиносанд, фақат савду тв пешравӣ дорад намекунад. ягон чи дига монд барои чӣ ки видеото аввал шавад. окей Мансур, иншолло оли ягон номи хеле қоидави биёрем шака хай уялишка местаю ман ягон номи қоидави монем шака ё ств уяли кинем шавад ну нигаҳ кунед картинкаро нигаҳ кунед пеш ростига мо барои ҳамин савду тв хона пона фурӯшӣ ҳама чи бояд мекардем шавад баъд ҳамн ростига лой хонаҳои лойзадагиро парфтем микс кардем ҳамта дига ози бо футболу наврӯзию ҳама чи канал ҳастаку ҳаматарафа ямамо хеле шидагайда охе рости гап нест насиб мо уялиро пеш мекунем номи хеле чоткаак биёрем ҳала адсенс айҷа якҷо мебировардам кани клавиатура панҷашава гӯшта Google чизмея хеле куки общий шаҳр Тоҷикистон тамошо кунам гап нест ака иншолло насиб анха мекунем шаҳр интизор мебошам за ценз медуроя ябор гуфтесам ки $109 гирифтагим дига ав гузаштагӣ неста иҷада бу мепурса ки важна проверка налога мега иҷа изменить налоги информация даниёи бояд налоге ки ты меспорид онро бояд наседен нигаҳ кунӣ ябор последний платеж платежи $109 гузаштагӣ ноз $54.19 ҳамин гузаштагӣ нест ози баланс ҳамин қадора бояд то $100 нашавад мегзарад чи хеле аст ҳамин окей Мансур да тарафи музираш иншолло насиб мешавад
ба фикрам ду просмотра мешавад. Ҳамин аккаунт мисол як видео ду бор агар дуре тамошо кунед, ду просмотра мешавад. Аҳлидин ба фикрам якта ноутбук буд ки шумо гирифтадум чум ҳамуай. Ман ноутбук дошта худа дошта ё ки дошт инами ҳамуай. Зам просто клавиатураша кандагим канда хенхтарша. Ҳамёр алиш камар кор намекард на клавиатураш. Ана ҳамуай. Айна нигоҳ кард то $100 нашава намешавад. Eyvah şakacağım familiyatından
دیگه چی باشه انشالله میشه حالی خیلی پناتون مخدوین 2 ساعت میشه که افیر داریم خدا میدونه افیرمون که سخنی میشه در یوتیوب میبروید پناتون مخدا 8 نفر که اینجا دید ابوریگه رحمت که دستگیری کردید امیقدر انا چیزو کردیم مثال ویدیو ها ما خیلی ویدیوهای آینده افیرهای آینده نصیب باشه بود علاقه داریم پناهی همه به خدا بردارو نصرالدین اهل‌دین نصرتالله اکای منصور پناهتون به خدا بود علاقه داریم